Dushanbe Production. Ними шабат хонада зиқ шидам то камонда берун буромам сигарет да даст нигоҳ монда маҳтоб мара дида гуфт ай ошиқи зуд бовар канию одаме ки ба ма мекадиш баробар маҳойлам қатӣ тулку нури маҳойлам боло дане ки ӯ қатӣ рӯи нуру ништаги кадом подай о қатию шинос шавии хатои калом бидне ки ва қафо бигарда сад бори хатора мекунам маҳтоб ма вақте тӯра бинам рӯю ёдам яне ки рӯи ӯра бинам та ёди ма мерай маҳтоб ты нури шабонаи тамоми дунёи не ки он нури шабу рӯзи дунёи